таҳдиди савдои одамон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин мавзӯъ дар доираи як семинари омӯзишӣ мавриди муҳокима қарор гирифт. Масъалаи савдои одамон солҳои қаблӣ бештар дар кишварҳои хориҷӣ ба назар мерасид. ҳоло бошад ин ҳолат дар дохили Тоҷикистон низ мушоҳида мешавад. шахси кордиҳанда муҳоҷиронро бо ваъдаи пули калон ба кор ҷалб карда баъдан маблағи кори онҳоро надода фирор мекунад ё ба шахси дигар мефурӯшад. ин масъала бо ташкили як семинар аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа дар доираи лоиҳаи таҳкими тавоноиҳои ниҳоди давлатӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва муколама доир ба савдои дохилии одамон дар Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифт. нафароне ҳастанд ки мебиёну пинҳон мекунанд мегӯянд ки ин муҳоҷират рафтим пули калон кор кардем вай кор ҳичи набудааст, лекин азоби унҷа ин қадар ҳам баён намекунанд. муҳоҷирата ҳам то ӯй кунед то мусофир нашавӣ, чи мусулмон намешӣ мегӯянд мусофират бо ин кори душвор нест. бемор мешад, як вақт ҳаст ки одам меёвад, як вақт ҳаст ки пухта наметавонад, хӯрда наметавонад, ёфта наметавонад. мулоқот бо сокинони ҷамоати деҳоти Патари шаҳри Конибодон гузаронида шуд. масъулини ташкилот дар оғоз ба иштирокчиён варақаҳои иттилоотӣ дар мавзӯи муҳоҷират ва савдои дохилии одамон тақсим карданд. ба онҳо оиди муҳоҷирати меҳнатӣ, савдои одамон ва намудҳои он маълумот дода шуд. сокинони ҷамоати деҳоти Патар ба суолҳои худ посух гирифтанд. дар семинари мазкур ба ҷуз аз сокинони ҷамоати деҳоти Патар инчунин гурӯҳи омӯзгорон, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодон, раёсати корбозанон, раисони маҳаллаҳо ва масъулини раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар шаҳри Конибодон иштирок доштанд. таъкид гардид ки ҳолатҳои савдои одамон дар дохили кишвар зиёд шудааст. аксари муҳоҷирон бо умеди кор кардану маблағи ночиз ба даст овардан фирефтаи ин гуна афроди номатлуб мегарданд. одамон фириб дода, баъзе одамон кори нағз қатӣ таъмин мекунем гуфта маблағи калонаша ваъда дода гирифта мебираваду сони унҷа рафта дигар одамон мефурӯшанд. намояндагони ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа ба иштирокчиёни семинар пешниҳод карданд ки ҳангоми ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ҳатман бо шахси кордиҳанда шартномаи меҳнатӣ баста ҳуқуқҳои худро ҳимоя кунанд, зеро дар акси ҳол ба мушкилӣ дучор мешаванд. намоянда аз раёсати агентии шуғли аҳолӣ ва меҳнат дар шаҳри Конибодон зимни суханронӣ ба иштирокчиён маълумот дод ки давоми соли гузаштаи 2020-2075 нафар бекорон дар қайди шуғли аҳолӣ қарор доштанд ки аз ин шумора 1793 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. Конибодонда кор нест гуфта ин мумкин не. ман лично худам мана маълума гапи дуроз задан намемонанд. як чанд борам пеши бозори чоршанбетонанда ярмарка ташкил кардем мо. айтом ярмарка. ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ. диде бошторага табличкаҳои монда мо кор пешниҳод кардем. мумкин байнатона дидигор бошанд. барои он ки мо рӯзи чоршанбе инҷа мегирем ки халқа худаш ҳамҷо эълон накунем ҷамъ мешаванд, харидбой мебиён, ҳамон чиз бай мешаванд, бархурдор мешаванд. масъулини ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа баргузории ин гуна мулоқотҳоро дар чанде аз ноҳияҳои дурдасти вилоят ба роҳ мондааст. ҳадаф ин маълумотнок кардани муҳоҷирон аз ҳуқуқҳои худ ва бартараф кардани мушкилиҳои муҳоҷирати меҳнатӣ гуфта мешавад. ман мехостам ки фикри худам ана ин вохӯриҳо бисёртар шавад, боз ҳам бисёртар зиёдтар шавад ки занҳои мо бо аз ин ҳам бисёртар гиранд, маълумот гиранд дар бораи савдои одамон ё ки харидуфурӯши одамон. ин барномаҳо ҳамаш ҳаст, лекин ҷудоям нағз мешуд ки бисёр шавад, зиёдтар шавад чорабиниҳо. дар ҷанбаҳси семинар ба иштирокчиёни фаъол аз ҷониби ташкилот тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.